подписчикои азизу меҳрубон, дӯстони азизу меҳрубони мо, рӯзатон ба хайру ба шодӣ. Умедворам ки ҳар яки шумо сеҳат ҳастед, саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи Аллоҳ созим хубем. Дӯстони азизу меҳрубон, имрӯз мо кардем питса ва қурутоб мекунем. Як-ду рӯз шуд питса мекунем, мемон гудакода ваъда додам. Гуфтам имрӯзам накунам, зиқ мешаванд, барои мо питса кардем. Питсаи фақат аму як рецепт катима мекунам, инакем идав дурожно камтар дига буд. Барои аму хамир хушрӯи бад нарасид. Фақат як аму дурож мегирифтам, дар магазин аму дурож мегирифтагим набуд. Инакем бениҳоят бамаза мешавад. Намехел хай питсаи мо. Питсаро бисёр занакҳо хай метавонанд. Барои мо ози питсаро айҷа мегирам, фатирмона мемонем. Фатири қабат-қабат кардестам. Фатири расида неида, фатири қабат-қабат кати мекунем. Ирам бурида нишон метиҳам ҳатман ки. Рецептшта ҳич рафтагӣ ҳам нест, кадоме ки нав омадагӣ ай намедона. Об, равған, баъд оби ширгарм, равғанам гарма карда меандозем. Намак, дурож, тамом, дига ягон чӣ надоро. Баъд хушро мераса, мулоимак мешурем амиқаки. Баъд тайёр мешава. Хеле буридум. Хай ма бисёр кардагим дар каналам астаи духтаракои хушро, занои меҳрубон. Кадоме мехоҳад ба рецепти мо марҳамат дуромада тамошо кунед ва ҳатман ки тайёр кунед. Можно мо бухӯрем? Ҳоли қуртоб мекунем чуҷа. Чашида накам. Ту чашида накам мегуфтеса, ман дар видео мехӯрам. Охи ҷӯшай камтарако. Биги бугаску. Аккуратно нарезони. Или фарман майла? Вкусно. Элиф мефahme як калона и намефahme гапа. Ха? Намефahme гапа? Вкусно? На здоровье. Инам хеле хай. Тайёр шуд питсамон. Дута питса кардагим амиқаи. Ана мехел чӣ хеле ки гуфтам, фатирмон тайёр шуд. Фатири қабат-қабат кардаги будум, инам хеле. Дар байнош равған карда тоб дода монда будум. Пухта инам хеле реза кардем. Ва қуртобмон боша ба гӯшта инҷо бирён кардестам. Чакара аллакай об кардам, зелиноро реза кардаги будум. Як-ду тав короб дадури чакамон ғалтидай. Ба чака кардестам, ба қурут накардестам, барои ки қурут надорем. Салатчам боша тайёр кардем, инами хел ҳама чиз тайёрай. Ҳози ҳамаша хушрӯ карда мебардорем. Инами хеле аллакай бигем салатчам рехтум ва гӯшта интизор мешавем. Гӯшта боша пиёзшам меандозем, якҷоя бирён мекунем. Вақте ки пиёзуш пухт, баъд дар болои ҳамин қурутобмон мемонему. Баъдан ба мо иштиёи таом мешавад. Анами хел занои азизу меҳрубон, қуртоби мо тайёр шуд. ҳатман ки шумоам тайёр карда бихӯрен. Қуртобо ҳамаи занои тоҷик метавонанд. Барои ҳамо ман мекунам ки вақте ки ман худам видео тамошо мекунам, ҳавасам мекунам, мехезам, тайёр мекунам. Шумоам бихезед, ҳатман тайёр кунед, бо аҳли оила якҷоя шишта бихӯред. Инами хел ба мо иштиёи қурутоб. Занҳои меҳрубон, ма бисёр вақт ҳамхеле чӣ мекунам? Ширинӣ мепазам. Рости гап ман намедонам иро шумо чӣ мегӯед, ҳар ҷо дар хел меган. Мо чигалдаки лаққаӣ мегӯем. Дар ҳамун ҷои мо ҳастанд ҳамихели миллат. Ҳамхеле мегуфтем. Ҳами чӣ ҳами ширинӣ ҳамо буд. Тоқа ҳамо ҳамхеле бамазза пухта метавонистанд. Барои ҳамо ҳамихел мегуфтем. Ҳамхеле пухтастанд. Ман бисёри баъд ҳамхеле мепазам. Барои ки бениҳоят маҳқул буд. Ами вақте ки ваё мепухтанд дар туёшон ваё не хеле як тавоқ ду тавоқ не хеле не ба лимча ваё мепухтанд. Лимчаш кати мепухтанд, 2 та ё 3 та лимча мепухтанд. Ҳамсояи мо. Баъд равон мекарданд. Ами туй ки мекарданд, маърака ки мекарданд, бисёр мекарданд. Ами рамазонда беҳад бисёр мекунанд. Бо идда вапше бисёр рӯй мекарданд. Нағз мебинем. Баъд ҳамо бигем ҳамо ҳамсоямон, ҳам маълимамон, маълимаи ма буд. Як рӯз гуфта будам шо биёмада ёд битем хамирша, ёд додагӣ буд. Омадаем болои сарумам хеле шиштаку. Иша будоз, уша будоз. Даи хамири ин меандозем равған, шир. Тамом. Равған, қати ширу камтарак
намак шакар намеандозем тамоман. Камтарак намаку баъд дурош. Баъд мешӯремша. Сахти бадам намешӯрем. Даим даст начаспа тамом. Мулоимам намешӯрем, сахтам. Ана михаил вақте ки расид, мемонем ки хуш шуруъ бараса. Баъд ана михаил мекунем ва ёх чун махсус якта чӣ доран. Амхел доран ки гул меандоза. Гули хел неворад, рад меандоза. Касе ки кадагия медона. Ина михел ҳози ман мепазум нишон метиҳам. Баъд ҳатман ки дар кораи сироп тайёр кардам. Сиропи ғавсака ки хушрӯ дар кораи. Дами як коса шакар, як пиёла чи об меандозан. Як косаи калони чинеку, косаи тоҷики калони чинид. Ана муда як пиёлача об меандозан. Ам хеле тайёр мекунанд. Дар рецепти аму чишон сиропшон ам хеле буд. Ама иҷа кам дорум, барои аму камакак тайёр кардагиём сиропа. Вақте ки дар роған бирён када мегирам, ира дар болош мечошам бугем. Инам хеле та охири влог бо мо бошед. Ҳатман ки шумо мехазед тайёр мекунед. Инам хеле вақте ки дохтем ёхчон дурош ки дора бо ин қайдигам хеле мешаванд. Калонтар мешаванд, мягкий воздуш немешаванд. Бояд болош сурх хушрӯи хрустяши бишаванд. Дар аввал мепаза. Бода алов боша тамоман дарав мепаза. Инем хеле хай да газ да алов. Аймо ки плита ҳастем мумкин дертар мепаза. Вале сурх хушрӯ шуд ба мегирам ба қандавай болош мерезему. Ами хеле пухта гирифтам мекунем. Инам хеле духтаракои хушрӯ вақте ки андохтаем чира қандоба инам хеле тов метебиша. Хеле бисёр одамо кадаги аноз бо менависанд тоқа ту метонӣ, мо ҳам метонем. Молодец метонед. Просто ма ба ӯ хотира мекунем ки бихезан ҳавасшон кунам, бихезан тайёр кунам. Инам хеле мотиватсия. Намихел ҳамаш тайёр шид. Ҳамо қаг нами як табоқ шид. Некем гудакои ма беҳад дӯст медоранд. Махсусан Соня беҳад дӯст медоранд. Як гапамон нависае ки номи Соняро намегирӣ. Дар бораш гап намезанӣ. Катимоной. Ина михел хай тайёр шид. Ина. Берунаш хрустяшай, дерунаш мягкай, мепаза хушрӯ. Вкусуш мазаш ранги пончикай. Беҳад ба мазай. Ихел пешкун меги сузондагӣ некем иқадуртар бихабинам хеле. Хайр дӯстони азиз, то влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худованд нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Хайр.